ҳамдиёрон азиз 9 августи соли 2024 деҳаи Чорбоғ ноҳияи Варзоб қарор дорем дар адирҳои беоб ки ба таври қатрагӣ обдор карда шуданд. ҷавонмардҳои муҳтарам, мана бинед себ интенсивии шинон даст Фаридон ҳар як 80 сантиметр, байни қатор 3 сантиметр 3 метр, байни Ино камтар зиёдтар Искандар. ин чанд 120 ва ин себро чӣ себ аст ин номаша гӯед? Golden Golden Delicious. Golden Delicious. Delicious голландский. Golden Delicious голландский. Голландский дароз мешавад. Дароз мешавад. О да себои Эрон мебиранд ку зарди ба маза. Зарди ба маза. Дер обаш мепа инам хали. И ба 6-7 моҳ меиста агар халадин то 10 моҳ меиста. ин дар халадин то 10 моҳ меистад? 10 моҳ халадин условиеш агар сазават кунед то 10 моҳ патера намешавад вообще. ин кай мепазад? Якни сентябр. То 20 сентябр. То 20 сентябр. Ай ҳаво вобастагӣ дорад. Харидораш ҳаст? Харидораш бениёд бисёр. Бисёр. Соли гузашта баста буд? Соли гузашта чанд пули фурӯхтед агар вай набошад? 15 тонна 11 сум фурӯхтем. 15 тонна 11 сум фурӯхтед. Чун чинда будам ба 1 сум бо арзон кардем шуд, 10 сум додем шуд. 11 сум савдо кардед, худошон чиндан 1 сум арзон кардед. ҳай бинед ҳамдиёрони азиз, ин себоро бинед. Он кас харидор бошад, харидор бошад, марҳамат манда муроҷиат кунад, ман телефони Фаридона мемонам. Харидорҳои Оптомаско як лухта бизнеси медоҳам. Беҳтарин себ. Себи бе ҷирм, бе нуқсон. Ҳамаш калибраш як хел, ҳа? Аку кам тарак ҳози ина бинед. ҳози якни моҳ дига то пухтанша ҳаста, ҳози об мегира калон мешавад. Не, калибрша як хел мешавад охи. Ина чӣ хел ин себ? ин себи мазаи асал мекунад, сигам номаш ай худ. Мазаи асал мекунад? Привкуси асал мекунад. Ширин ми? Ширин, бениёд ширин. Инам ба фурӯш мемонед? Ин ба фурӯш. Ина кай ба фурӯш мемонед? ин мобайнои август, охири август мепазад. Як 10 рӯз пас мепазад? Я 15-20 рӯз пас. 15-20 рӯз пас. Ҳамдиёрони азиз, ман як роҳат кардам аз ин боғдории ҳамдеҳаи ман Фаридунҷон додараки мо. Ина падараш ҳамсинфои ман ҳастанд, ҳамсинои ман ҳастанд. Ина бинед. ман чӣ хеле ки дар як барнома қалд кардам, дар як баромадам. Ҳамин Фаридун охирон дирамашро дар ҳамин боғ сарф кард. Охирон дирамашро то ки ҳамин боғ обод шавад, а? Фаридун ҳамин хел буд? ҳамдиёрони азиз, акун телефони ман кӯҳнатар шудагӣ. нав мекунем худо хоҳад. ягон та спонсор пайдо шавад. албатта телефони моро нав мекунем. як iPhone 15 гирем, беҳтар мешавад. Pro Max. баъд ба шумо беҳтарин наворҳоро ман пешниҳод мекунам. чӣ хеле мегӯянд? дадака чӣ куштааст ҳайбале, ҳамон дадакаш ману, лекин ҳамон ҳайбалеи шумо мана намекушада, ҳайбалеи шумо мана рӯҳ баланд мекунад. ҳамдиёрони азиз, анамон дадакаш ман ҳайбалеи шумо рӯҳ баланд мекунаду ман рӯҳам баланд шуда омада барои шумо наворҳои беҳтаринро навор гирифта нишон медиҳам. Инед ина. Бо нармировка мекардем, камтарак нармировка мекардем. шумо агар камтарак канда мепартофтед? Оз вақт ҳаст як Искандар мекунем. озам вақт ҳаст. Кани партоед? як 30% канда партоед? ҳамдиёрони азиз, мана дидед? боғ куниро. ҳама каса боғ кунем. ҳама каса аз ҳамин як ҷумҳурӣ шавем ки содирот кунем, бой шавем, фарзандои мо бой шавад, аз муҳоҷирати меҳнатӣ халос шавем. Фаридунҷон, шумо пистазор кадани будед. дар кадом тарафҳо? Ози анам парада кадани вак Искандар. пушти ҳамин севоба? Пушти ҳамин севоб замини холӣ дорем насиб. чанд гектар? Як 2 гектара. 2 гектар пистазор кадани. Як 30 дона дарахт шинондагим хуш шудага барои эксперимент. 30 дона 30 дона аз ман гирифтед? ҳа, шумо гирифтем. Писта хуш шуда? Хуш шуда, калон шудага. Не ки 10-15 каша кандем, авҷа овардем бо дюймбора шинондагӣ, не ки хуш шудага. нақш шудагӣ? Нақш шудагӣ бисёр хуб. дури бада рафта бинем? Як 100 метр. яке ҳоз зур зарем кани. ҳамдиёрони азиз, ҳози кани зур зада зур дар пеш писта шавем. мана ҳамдиёрони азиз, марҳамат, муроҷиат кунед ба кадоми шумо себфурӯш ҳастед, муроҷиат кунед ба ман телефони Фаридунро ба шумо медиҳам.